Барномаи хабарии 20 февралро мустақиман аз дафтари марказии радиои Озодӣ тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯи имрӯз, ки дар 15 дақиқаи дигар тақдиматон мешавад. Дар ҳоле ки Шарофиддин Гадоев чанд рӯз инҷониб дар Тоҷикистон аст, нашри навори қабл аз сафари ӯ ба Русия саволҳои зиёдеро ба вуҷуд овард. Ҷарима роҳи ҳал нест ва ё чаро ронандагони тоҷик дидаву дониста қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд? Хе одамо худаш ҳамҷу мистанд. Мо чо кунем? Остановка намистад. Мо айби мо неку. Боз як ҳаёте зери дор поён ёфт. Раҷабалӣ ба дурии ҳамсару фироқи фарзандон таҳаммул накард ва аз зиндагӣ дасту дил шуст. Гашта буромадем, айсуд гуфт, ки очаҷон, ман дармандум, гуфт, алимент дода наметонам, гуфт, алимент ма зурӣ мекана, гуфт, ман не хам шида метонам, не рост шида. Ва акнун тафсири хабару гузоришҳо. Субҳи имрӯз мухолифони ҳукумати Тоҷикистон навори Шарофиддин Гадоевро нашр намуданд, ки ба гуфтаи онҳо қабл аз сафараш ба Русия сабт шудааст. Дар ин навори чанд дақиқаӣ Гадоев мегӯяд, ҳеҷ гоҳ ба хоҳиши худаш ба Тоҷикистон намеравад ва изҳороти мазкур танҳо дар се ҳолат дастраси умум мешавад. Ин видеоро ҳамчунон қайд кардам, дар ҳолати шумо дастрас мекунед, ки ман кушта шудагӣ бошам ва ё ин ки дуздида шудам ё бедарак шуда бошам. Муроҷиати видеоии Шарофиддин Гадоев 4 рӯз баъд аз он нашр шуд, ки Вазорати умури дохилии Тоҷикистон эълон кард, Шарофиддин Гадоев рӯзи 14 феврал ихтиёрӣ аз Москав ба Душанбе баргашт ва худро ба мақомоти интизомӣ таслим намуд. Ҳамчун далели ин гуфтаҳо, рӯзи 15 феврал Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар вебсайташ изҳороти Шарофиддин Гадоевро аз Тоҷикистон нашр намуд. 6,5 сол дар берун аз ватан маро ба фикре овард, ки ман бояд ба ватан баргардам. Шарофиддин Гадоев, ки дар Ҳолланд ҳаққи паноҳандагӣ дорад, яке аз фаъолони сиёсӣ дар хориҷ буд, ки пайваста сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистонро бо лаҳни тунд танқид мекард. Ӯ то замони пайдо шудан дар Душанбе раиси Ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон буд, ки узви эътилофи созмонҳои мухолифи давлат бо номи Паймони миллии Тоҷикистон аст. Дар ҳоле ки муаммои бозгашти Шарофиддин Гадоев ба Тоҷикистон нокушода боқӣ мемонад, Ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон гуфт, ки ба ҷои ӯ нафареро бо номи Алишер Абдураҳмонов раҳбар интихоб намуд. Полиси Душанбе мегӯяд, дар пайи норозигии ҷомеаи шаҳрвандӣ аз вазъи нақлиёт дар пойтахт садҳо ронандаро ба ҷавобгарӣ кашидааст. Мақомот гуфтанд, қонуншиканӣ бахусус дар миёни мусофиркашонҳо зиёд аст ва ронандагон ҳатто баъди ҷазо гирифтан ҳам қоидаҳоро дубора нақз мекунанд. Ронандагон бошанд, ба ин розӣ нестанд ва мегӯянд, вазъашон ба он ҷо расидааст, ки маҷбуранд баъзе қоидаҳоро вайрон кунанд, дар акси ҳол наметавонанд ба хона нон бибаранд. Дар яке аз рейдҳои махсус Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шодмони Ятим кормандони бозрасии давлатии автомобилиро ҳамроҳӣ карданд. Мушкили нақлиёт дар Душанбе рӯзи 19 феврал баҳси гармеро миёни рӯзноманигорон ва мақомоти полиси пойтахт ба миён овард. Аз ҷумла хабарнигорон аз вазъи нақлиёт дар пойтахт интиқод карданд, ки ба гуфтаи онҳо бадтар мешавад. Камбудиҳо давра ба давра ислоҳ шуда истода, сатҳи сифати хизматрасониам нисбати соли гузаштаву солҳои пеш беҳтар шуда истодааст. Сардори полиси Душанбе барои мушоҳидаи вазъи феълии роҳу нақлиёти пойтахт рӯзноманигоронро ба рейдҳои бозрасии давлатии автомобилӣ ҷалб кард. Мушкили роҳу нақлиёт аз дарди аслии Душанбе гуфта мешавад, ки чанд сол аст ҳал намешавад. Ронандаеро, ки полис барои дар болои хатти роҳ истодан боздошт, аллакай ҳуҷҷатҳояш барои айни қонуншиканӣ дар шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ буданд. Барои мардум, ба хоҳиши мардум, касе ки мепурсанд, барои Агар ман накунед, чӣ мекунед? Ҷанҷол мекунад. Хе одамо худаш ҳамҷу мистанд. Мо чо кунем? Остановка намистад. Мо айби мо неку. Ҳангоми сабти мо мусофиркашонҳо барои гирифтани мизоҷон берун аз истгоҳ манъ намекарданд. Бо дур шудани мо вазъ ба ҳолати аввала бармегашт. Сокиноне, ки дар канораҳои роҳ мусофиркашонҳоро бо ишораи даст манъ мекарданд, баъзеаш дар суҳбат бо мо гуфтанд, Ҳатто фикр намекунанд, ки ин ғайриқонунӣ бошад. Бале, ин нақзи қоида аст. Онҳо на танҳо дар гузаргоҳҳо, балки дар чароғаки роҳ ҳам манъ мекунанд. Ман гуфтам, дар ягон ҷо истед, гуфт, мана дар гузаргоҳ меистем, тамом. Пайдо кардани мусофирбаре, ки аз меъёр зиёд мизоҷ намегирад, тақрибан ғайриимкон аст. Ронандагон барои ин амали худ, ки мақомот онро қоидавайронкунӣ мехонанд, далел доранд. Агар мо хел борам накунем, саларка 8,5-9 сомона яка. Худтон медонед. Дар зиёд савор шудани мусофирон зоҳиран танҳо ронандагон муқассир нестанд. Мусофирон мегӯянд, бояд сари вақт ба ҷои зарурӣ бирасанд ва агар мусофирбари баъдиро мунтазир шаванд, он ё дер меояд, ё он ҳам пур аст. Дар 2 ҳафтаи охир зимни гузарондани рейдҳо наздики 1700 ронандагони нақлиёти ҷамъиятиро барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат ҷарима карданд. Аз он 637 ҳолат аз меъёр зиёд савор кардани мусофирон будааст. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 18 феврал аз наҷоти зани 45-солае хабар дод, ки бо қасди худкушӣ худашро ба коми дарёи Душанбе ҳаво додааст. Агар наҷотдиҳандагон сари вақт намерасиданд, зинда мондани ин зан дар оби сард ғайриимкон мебуд. Ҳарчанд дар ин ҳолат аз сар задани фоҷиа хушбахтона пешгирӣ шудааст, вале пайвандони як сокини ноҳияи Ҳисор замоне ӯро пайдо намуданд, ки кор аз кор гузашта буд. Барои Юсуфӣ гузориш медиҳад. Раҷабалӣ Ғафуров, сокини 25-солаи деҳаи Нилӯи ноҳияи Ҳисор, баъд аз 2 рӯзи расман аз ҳамсараш ҷудо шудан даст ба худкушӣ зад. Ҷасади овехтаи марҳумро бародараш субҳи барвақти 7 феврал аз ошхонаи манзилашон пайдо кардааст. Тақрибан соатҳои ҳами 6-6:30 буд. Ҳами омадам, ҳами свет куштагӣ буд. Омадам, светҳои дар гирондам. Ман ҳаминҷо омадам, аку нав чой мемонам, гуфтам, ки ман ҳаминҷо ба кишолат будам. Сарам хам буд, барои чи ино рост истода бошам, гуфта болои нигоҳ кардам, ки банда овезон. Баъд ҳаминҷо фуровардам, ман ҳаминҷо ба рост сандуқ мондагӣ буд. Ҳаминҷо фуровардам, ман такя ба ҳам сандуқ мондам, баъд рафтам ҷиғ задам. 12 рӯз шуд бачаам хона буромада. Марҳум Раҷабалӣ 6 сол қабл хонадор шуда буд ва 3 фарзанд дошт. Зиндагии фақирона доштанд ва саломатиаш низ хуб набуд. Пас аз як ҷанҷоли миёни зану шавҳар дар моҳи октябри соли гузашта ҳамсари Раҷабалӣ кӯдаконашро гирифта ба хонаи модараш рафт. Хай зан ба зан мулоқисаи ваи кадагием, на кадагӣ нестем, не кадагием, ки ҳақоратҳое ки ваи кард, ма гашта замин надодум, дига дахолат дар зиндагии фарзандум ма дига ба дахолат накардум, апаҷон. Ҳамсари марҳум Раҷабалӣ ба ҳамин барои ҷудо шудан ба додгоҳ муроҷиат кардааст. Додгоҳ пас аз 4 моҳ онҳоро аз ҳам ҷудо кард ва барои фарзандон ба Раҷабалӣ пардохти алимент таъин намуд. Ки ба писари ман 110 сомӣ се гудак да алимент ҷудо карданд. Гашта буромадем ай суд, гуфт ки очаҷон, ман дармандум, гуфт, алимент дода наметонам, гуфт, алимент ман зурӣ мекана, гуфт, ман не хам шида метонам, не рост шида, почаҳо месӯза очаҷон. Ман гаштуму гуфтам, очат намурдай, очат кор мекуна, алименти тура метия. Ма ба кор буромадам, рафтам, кор да даромадам соати 6 саҳарда, ки занг задан, ки писарот ба худкушӣ даст задай. Дар мавриди сабабҳои худкушии Раҷабалӣ Ғафуров ҷониби ҳамсараш ҳанӯз чизе нагуфтааст. Аммо тафтишоти қазияи худкушии Раҷабалии 25-сола аз сӯи мақомоти интизомии ноҳияи Ҳисор шурӯъ шуда ва идома дорад. Аммо ин ҳодиса аз шумори худкушиҳои ахири мардон дар Тоҷикистон аст, ки ба гуфтаи равоншиносон марбут ба масъалаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, дониши нокофии динӣ, адами дастрасӣ ба иттилооти равонӣ то маризиҳои равонӣ аст. Тарафи дигар ин эҳсосӣ қабул кардани зиндагӣ аст. Аксари мардум ҳаётро ба эҳсос, ба эмотсия қабул мекунанд. Онро шарҳ додан, таҳлил кардан, баъзе чизҳо надошт. Сабаби он мешавад, ки онҳо ба ин чиз гирифтор мешаванд. Яке аз сабабҳое, ки худкушӣ аст, мегӯянд, ин худкушии эътирозӣ аст. Сабабҳои дигар аст, эътироз мекунанд ба ин ё он омилҳое, ки ба онҳо асар мерасонанд. Дар соли гузаштаи 2018 дар Тоҷикистон ҳудуди 500 нафар ба худкушӣ даст заданд, ки беш аз 200 нафари онҳо зан, тақрибан 40 тани дигар духтарони ноболиғ ва боқии мардон ҳастанд. Манобеи расмӣ мегӯянд, аксари ин афрод бино ба мушкилоти хонаводагӣ, бемории равонӣ ва вазъи бади иҷтимоӣ ба зиндагии худ хотима гузоштаанд. Хуб, мунтазир мемонем, ки натиҷаи тафтиш чиро нишон медиҳад. Зимнан, журналистони тоҷик мегӯянд, бо вуҷуди он ки солҳои охир мавридҳои қасд ба ҷони худ кардани сокинон зиёд шудааст, аммо мақомот намехоҳанд дар ин бора зиёд суҳбат кунанд. Ҳамкорони мо аз Настоящее время дар муаррифии назарсанҷие ширкат доштанд, ки назари мардумро роҷеъ ба ин мушкил ба намоиш мегузорад. Гузоришро Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Журналистон мегӯянд, ҳукумати Тоҷикистон ҳангоми ироаи омори худкушӣ дар соли гузашта танҳо бо овардани як рақами хушк иктифо мекунад. Бино ба омори расмӣ, соли 2018 236 зан қасд ба ҷони худ карданд. Маълумоти дигар, аз ҷумла дар бораи худкушии мардон, дар дастрасии умум қарор надорад. Ҳамин гуна сину соли занони худкушӣ карда, вазъи иҷтимоии онҳо ва омилҳое, ки занҳоро ба ин амал таҳрик доданд, гуфта намешавад. Назарпурсие, ки аз тарафи журналистон дар миёни 2500 сокин анҷом шудааст, маълумоти дақиқро фароҳам намеорад, аммо ба гуфтаи ташаббускорони иттилои ҷамъоварда, то андозе ба мушкилоти мавҷуда рӯшанӣ меандозад. Албатта, мақомоти маҳаллӣ мехоҳанд ин мавзӯъро пинҳон доранд ва асосан сабабҳои худкуширо ба нофаҳмӣ дар оила рабт медиҳанд. Аммо натиҷаи пурсиш собит мекунад, ки сабаби аслӣ ба камбизоатӣ, муҳоҷират ва менталитети мавҷуда вобаста аст. Аз як тараф, наздикон намехоҳанд, ки тариқи васоити ахбори умум дар тамоми Тоҷикистон эълон шавад, ки ӯ худкушӣ кардааст. Аз сӯи дигар, мақомот талош мекунанд омори худкуширо камтар нишон бидиҳанд ва онҳо низ дар ин бора маълумот намедиҳанд. Бар асоси натиҷаҳои назарпурсӣ, 83% сокинон аз 17 гӯшаҳои мухталифи Тоҷикистон бар ин боваранд, ки асосан занон қасд ба ҷони худ мекунанд. Ба ақидаи 40% дигар, онҳое, ки ба ин амал даст мезананд, аз 18 сол боло доранд. Сеяки пурсидашудаҳо сабаби худкуширо дар мизони пасти саводнокӣ ва камбизоатӣ мебинанд. Сеяки дигар бар ин назаранд, ки хушунат, фишори хонаводагӣ ба худкушӣ тела медиҳад. Боз ҳамин теъдоди пурсидашудаҳо издивоҷҳои бармаҳал ва маҷбуриро ҳамчун омили аслӣ ном мебаранд. 15% пурсидашудаҳо гуфтанд, ки сабаби худкушӣ дар издивоҷҳои барвақтӣ аст. 13,6% гуфтанд, ки издивоҷҳои маҷбурӣ боиси ин амал мешавад. Рӯзноманигорон мегӯянд, барои пешгирӣ аз худкушӣ бояд иқдом шавад. Дар мадди аввал мақомотро зарур аст, ки маълумотро аз ҷомеа пинҳон накунанд. Духтарон бояд дар баробари писарон ба таҳсил дастрасии комил дошта бошанд ва барои кор кардани онҳо монеа нагузоранд. Яъне бояд вобастагии иқтисодии занонро аз шавҳаронашон коҳиш дод. Солҳои ахир дар Тоҷикистон ҳолатҳое зиёд шудааст, ки занон баъд аз гирифтани талоқ аз шавҳар бинобар дастнигарӣ ба ҷони худу фарзандонашон қасд мекунанд. Ҳамин гуна мавридҳо дар хонаводаҳое ҷой дорад, ки мардон дар муҳоҷиратанд ва зану фарзандони худро дар Тоҷикистон бепул мегузоранд. Онҳое, ки назарпурсиро анҷом доданд, бар инанд, ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бояд масъалаи издивоҷҳои барвақтӣ ва маҷбуриро дар рӯстоҳо ҷиддӣ назорат ва омилонро муҷозот кунад. Бинобар пурсиши афкори умуми Маркази таҳқиқоти журналистӣ, дар Тоҷикистон тақрибан 40% сокинон ҳанӯз ҳам бовар доранд, ки ҳамсари ояндаро барои духтарон бояд волидайн интихоб кунанд. Бо умеди дарёфти хабарҳои хуб ва бо арзи сипос аз он, ки дар ин 15 дақиқа, бинандаи азиз, моро тамошо кардед, барномаи имрӯзро поён мебарем. Наворҳои ҷолибу гузоришҳои рӯзро дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, тамошо кунед ва ҳамин гуна cw.ozodi.org, вебсайти расмии Радиои Озодӣ, дар хидмати шумост ва ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ мо саҳифаҳои худро дорем. Фардо субҳи барвақт Навиди бомдодӣ тақдиматон мегардад. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдор.